Ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, хуш омадед ба канали мо, ба канали Усмон ТВ. Касе ки дар канал меҳмон аст, ҳатман подписатсия кунед, ҳамон дастгириам фаромӯш накунед бародаро, яктай лайкам биҷақед баҳри пешравии канали мо. Фикрҳоятонро дар комментария бинависед. имрӯз бародаро тасмим гирифта будем ҳамон алафҳомона мақсад ҷигориҳомона кирқати медравем, нишон метем тарзи дар равиданша чӣ хелай ҳамура ваъда дода будем. иншалло ки ина ҳамрӯзам омад. ина таравидесем бародаро, ҳамунҷа дар кир омадагиай телешкада, ина диим телешкаша бародаро бурдесем. иншалло 4-5 телешка бубуроя бояд. ина ҳозир болош мебуроем бародаро, нишон метем. ина ҳами алафа, ина хе тоза медрава бародаро. касе ки хай дар равидане иншалло дар комментария бинависа, номерошам мепартоем, мерава медрава. гектарш 700 медравидесе, 700, 800, 750. бародаро болош мебуроем. ина бародаро чиқад дравидагия, ина сим зада бор кадагем диим телешкаша. ина ай болои чам нишон медам бародаро, болои телешка иса дири калон кушод. ина болои телешка не даравидагиш кирқати ҳозир тарзи даравиданша мақсад нишон метем бародаро, чӣ хел медрава нишон метем. ина бародаро, ин ҳамҷада ин ҳамун кирай ӯзи мерем пешиш нишон метем. ҳамин болои телешка де гектар бидем, чанд телешка мебура ӯзи мегап мезанем бародаро. ина ҷои даравидагишон бародаро, ина чӣ хел даравида идесен тоза. ҳозир мерем пеши кир, нишон метем туна чӣ хеле аст буба. ин ҳам кирай бародаро, хай пеш рафта нишон наметем, оили рафт даравидандан нишон метем чӣ хелай. ина бародаро ҳамун хоҳиши шумо гуфтум ку ҳамун кира нишон метем тарзи даравиданша. ина ҳамунҷада даравидеса, ҳозир мерем пешиш бародаро. ай пеш сиёмка мекунем ки чӣ хел медрава. ина хитон шоӣ чӣ десен, як касам ду касам болош будроя сим бизана мешава. барои хидмонай мақсад, барои фурӯхтан несай. одамое ки мефурӯшанд уқа сим намезананд бародаро. камтар агам як кас боли мени ҳавориш мекунад, тамом. барои хидит боша мақсад сим мезанӣ мегирӣ. кас мебуроя сим мезана, чотки када мегира. ин сабабе ки барои хидмонай бародаро сим задесиянд. як кас сим задесия, вале бо як кас дига мебуроя сим мезана. тарзи даравиданша ҳозир бо авусун мера бародаро, то хӯрдан меоя. ай пеш мо нишон метем туна. ина дур дай бародаро, дидесен хитон. ина бародаро авус омадесай, ҳозир ай пешам сиёмка мекунем ки чӣ хеле аст бобаю кир.
се ҷӯяки медаравида и кир бародаро. Декам чотка тоза медаравида. Ина бародаро ай пешиш хатон бибинен чӣ хеле асбобай гуфтам тонаку. Нами асбоби оддӣ мақсад. Инами тарзи дравиданшай бародаро. Хатон дидесен хай. Чӣ хелеай барои моло мақсад беҳтарин айдаи як кор мешава мақсад ира пояша бидрави бибари хонада ҷодо қатӣ ё драбилка қатӣ бизанӣ ай ида мақсад кир боша и як кор мешава мақсад мегирӣ мебарӣ хонада якамтар қоқиш мекунӣ ай ҳами додан мегирӣ молода мақсад и беҳтарин айда мешава одамое ки мақсад 50 сотиқ мекоран ӯ ба даст бидраван бибаран хонада мақсад рост бимона ҳам мешава беҳтарин кора агар ҳам хеле кунам. Ина бародаро болои мошинай болои телечка чӣ хел дравидесай ишам нишон метавонам гуфтум. Ишам ина бародаро дидисен хатон барои хӯроки чорво беҳтарин айда майда када мезана хуб мешава. Ина бародаро ай болои телечка фурӯмадам ина поён ай поёншам сёмка кардистам. Инам барои мақсаду хӯроки чорво барои бақавониай мақсад барои гӯи ҷӯшоай беҳтарин айда бо камтар агар каҳқати аралаш кунӣ бо беҳтарин мешава мақсад каҳи майда боша мақсад ай и як қанор партоию як лимча каҳи майдара аралаш кунӣ баъд битӣ бо беҳтарин мешава камтар сабусу ҷигори ҷарма мақсад бо кинҷора қати аралаш кунӣ беҳтарин мешава ай ҳамада эми хуби хуб мешавада бо яхел бародарое ки ҳастан мақсад селос мекунан ӯ мақсад ҷигориш қати мезанан вақти кабуд буданижда ура селос мега мақсад яма мекунан ай ҳаму мекунан мо бародаро инахи қоқ мекунем ҷигоришам мегирем баъд хиша селос мекунем қоқ ката баъд моло метем. Оли бародаро тарзи доданшам як бор сёмка мекунам мақсад барои ҳаму бародарое ки мақсад бо биган чӣ хеле метира бо чӣ қати аралаш када метӣ дар ҳаму комментара бинависен агар хоҳиш дошта бошен. Ими оғили хидмона бародаро дисен хай бо як бор дига сёмка мекунам барои шумо барои подписчико ҳама вақт бародаро тайёрем. Чӣ намуди бизнесай бинависен дар ҳаму комментария иншоалло кӯшиш мекунам ки бародаро ҳаму гуфтагии шуморо ба навбат мекунем бародаро саррусима намешем фақат шумо дастгирӣ кунед дар комментария бинависен кадом намуди бизнесай нишон метавонам инами алафҳои хидмонаи овардем бародаро ай сари замин нем дар замин қоқиш мекунем мақсад бо болои бом меброрем шада барои зимистона аллакай хидиш зимистонам шидагия бародаро имрӯз 12 ноябрай пагода камтар ханагай сабабе ки техника набуд дертар дравидем бояд мо 20 рӯз пеш медравидем техника набуд ай ҳамун сабаб дер дравидем. Ина бародаро хутон дидестен чӣ хелай ба фикри ма беҳтаринай хай бо ба фикри шумо чӣ хелай бинависен ҳамун комментара ина дидестен ина моғили хидмона желани боша бародаро бинависен бо сёмка мекунам дурунша результати молора гап мезанам хай киҷои шакли нагуфтам бахшиш бародаро бо гап мезанам. боқӣ дар паноҳи худо бошен ҳар ки ҷое ки бошен хона ободу сарбаланд.